тилло аз ҳама металли қиматбаҳо ва машҳур. Дар дунё одаме нест, ки номи ин металлро нашунидааст. Тиллоро дар ҳама соҳаи саноат истифода мебаранд, аз мошинсозӣ то электроникаи хурд. Олимон мегӯянд, ки атомҳои тилло дар таркиби метеоритҳо қариб 4 миллион сол пеш аз кайҳон ба замин ғалтидаанд. аммо чаро одамон ба дигар металлҳо арзиши хурд гузоштаанд ва ба тилло назари дигар доранд? аввалин сабаб ранги ҷилодори беҳамтои он. тилло ҳеҷ гоҳ рангашро гум намекунад. На оксид мешавад, на дар ягон кислота ҳал мешавад. мисриҳои қадим фикр мекарданд, ки тилло як қисми худо аст ва аз тилло ҳайкалчаҳо сохта ба он саҷда мекарданд. ҳатто тобутҳои подшоҳҳояшонро аз тилло месохтанд. имрӯзҳо тилло дар тиб ва барои сохтани ракетаҳои кайҳонӣ васеъ истифода мешавад. тилло ҷараёни электрикиро хеле хуб мегузаронад ва дастгоҳҳои бо ин металл сохташуда хеле хуб кор мекунанд. одамоне ки пули зиёд доранд ба он тилло мехаранд, чунки нархи тилло боло рафта мегирад. пул бошад, қурбашро дар дилхоҳ вақт гум карда метавонад. тилло ягона металлест, ки доим талаботи калон дорад.